афзоиши нақлиёти сабукрав ва тамбашавӣ дар аксар роҳҳои пойтахт аз рушди кишвар ва тараққиёти соҳаҳои мухталиф дарак медиҳаду баёнгари зиндагии пурсаодати мардум аст, вале афзудани нақлиёти гуногун дар роҳҳо аз ҳар як сокини кишвар тақозо мекунад ки қоидаҳои ҳаракат дар роҳи мошингардро пайваста омӯзанду онро дар амал истифода баранд. Гарчанде дар бештари ҳолатҳо сокинон ронандагонро гунаҳкори аслии садама медонанд, вале дар асл ҳолатҳое ҳам мушоҳида мегарданд ки шаҳрвандон мисле ки қасдан ба ҳаёту саломатии хеш хатар эҷод мекунанд. истифода нагардидани истгоҳи зеризаминӣ, гузаштани одамон ҳангоми сурх будани чароғак, аз роҳҳои мошингард бо гӯшмонак растикор гардидан ва ё надонистани аломатҳои роҳ аз ҷониби пиёдагардон сабабгори маъмуливу ҳамешагии садамаҳоест, ки пиёдагардон дар он осеб мебинанд. Дар чанд дақиқае ки мо ба навор гирифтем, лаҳзаҳои гуногуни чунин ҳолатҳоро пай бурдем. Масъулин ҳам дар таҷриба шоҳиди ин гуна воқеаҳо гардида, дар бештари вақт пиёдагардонро боиси сар задани ҳодисаҳои нохуш медонанд. аз таҳлилҳои кормандони боздастии давлатии автомобил бармеояд ки зиёда аз 60% содиршавии садамое ки дар ҳудуди шаҳри Душанбе рух медиҳанд ин бо айби пиёдагардон мешаванд, чунки онҳо дидаву дониста ҷони худро зери хатар мегзаранд, як бора ба қисми мошингард эро мебароянд, аз пеши нақлиётҳои ҳаракаткунанда давида ба қисми мошингард эро мебароянд, аз нақлиётҳои мусофиркаш дуруст истифода намебаранд дар сари гардишҳо дар ҷои номаъншуда ва ин ҳолатҳо боиси сар задани садамаҳои роҳнақлиётӣ сабаб шуда метавонад. барои аз роҳи мошингард гузаштан ҳамавақт аз гузаргоҳое ки барои пиёдагардон махсус пешбинӣ шудааст истифода баред. ҳеҷ гоҳ дар роҳе ки мошинҳо ҳаракат мекунанд гашту гузор накунед. роҳи мошингардро аз ҷое ки чароғаки раҳнамо ё аломати гузаргоҳ мавҷуд аст гузаред. рангҳои танзимкунандаи чароғаки раҳнаморо дар хотир нигоҳ доред. дар ранги сурхи чароғак истед, дар ранги зард омода бошед ва дар ранги сабз гузаред. ҳамин гуна тавсияҳо ба хонандагон аз ҷониби намояндагони шуъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе пешниҳод гардид. ин вохӯрӣ бисёр ба хонандагон нафъ дорад, чунки онҳо ба ғайр аз он ки аз тарафи роҳбари синф мефаҳманд, гӯш мекунанд, боз аз забони кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ шуниданд ки бояд хонанда ҳатман қоидаҳои ҳаракати роҳро риоя намояд ва аз он аломатҳое ки дар роҳи пиёдагард истад, аз чароғакҳои раҳнамо бояд ҳатман риоя кунанд. эҳтиёт ними ҳаёт аст ва амали воқеа пеш аз вуқӯъ беҳтар хоҳад буд. омӯзиш, риояи қоидаи ҳаракат дар роҳ ягон мушкилие надорад, вале бепарвоӣ ва дар амал истифода нагардидани он ба ҷуз пушаймонӣ ва оқибати фоҷиаовар дигар самаре намеорад.